дар арафаи таҷлили рӯзи модар ташкили чорабиниҳои гуногун рамзи эҳтирому эътибори созандагони ҳаёт модарон аст. Бо дастури сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд байни корманд занони мақомот мусобиқаи варзишӣ дар намуди тенниси рӯи миз баргузор гашт. Маросими кушодашавӣ ва рафти мусобиқа дар толори варзишии раёсат ҷараён гирифт. муовини сардори раёсат полковники милитсия Музаффар Ализода мусобиқаро оғоз бахшида ба иштирокчиёни мусобиқа нишондиҳандаҳои хуби варзишӣ таманнун намуд ва мақсади чорабинии варзиширо пеш аз ҳама арш гузоштан ба қадру манзалати зан модар унвон кард. Тенниси рӯи миз бо иштироки кормандзанони шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат ва шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ки таҷриба ва қобилияти бозӣ дар ин намуди варзиш доштанд, доир гардид. мусобиқа аз рӯи намуди олимпӣ таҳти назорати масъулини шӯрои ҷумҳуриявии варзишии Динамои вазорати корҳои дохилӣ бо доварии устодони варзиш ва мураббиёни Федератсияи тенниси вилояти Суғд сурат гирифта, ҳар нафаре аз ҳарифи худ шикастхӯрда аз идома додани бозӣ маҳрум мегардид. ҷоизадорони 3 зинаи ифтихории мусобиқаи варзишӣ зимни баргузории чорабинии идона ба муносибати рӯзи модар қадршиносӣ мешаванд.